салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дар нашри навбатии барнома мехоҳам дар мавриди оне ҳарф занем ки ин мавсим Барселона бо ғолибиятҳои пайҳам бар муқобили Реал дар фазои дастаи шоҳона ба қавле сари киҳоро хурд. инҷо гап сари принсип меравад. агар дар бозиҳо муқобили Барселона ғалаба мекарданду ягон ҷоиза ба даст намеоварданд, шояд кор то инҷо намерасид. акнун ҳама титу парешон шуданд. ҳатто Карло Анчелотиро аз уклониси ором он тараф равон карданд. Лукас Васкес имсол аз дастан меравад. Реал боз ба шикори бозингарони нав баромад ки ин метавонад дар ҳайати ин тим ҷанҷолҳои зиёдатиро ба миён биёрад. ин ҳамаш гуноҳи Барселона аст ки имсол ғалаба не, балки ҳарифи азалии худро масхара мекард. бозии охир воқеан дар баҳси ки зур будан дар мавсими имсола нуқтаи калон гузошт. аз ҳама муҳим дастаи шоҳона Карло Анчелотиро аз даст дод. ин мавзӯъ ҳанӯз баъди бохт аз Арсенал сермуҳокима шуд ва гуфтанд Анчелоти комилан азми тарки дастаро дорад, вале ба иттилои расонаҳои испанӣ ҳамон замон худи Флорентино Перес ба рафтани Дон Карло зид баромад ва ӯро аз роҳи бад баргардонид. аммо бохти охир аз дасти душман нобахшиданӣ буд ва Карло Анчелоти расман бо Конфедератсияи футболи Бразилия ба гуфтушунид баромад. дар фаросӯи уқонус ҳам расман эълон карданд ки мутахассиси итолиёвӣ аз тобистон симати сармураббигии мунтахаби пентакампионҳоро бар зимма мегирад. хабари шум сараввал аз ҷониби ягона бузи ҷиддӣ дар бозори трансферӣ Фабрицио Романо расонаӣ шуд ва рӯзноманигор сабаби тарки падар Карлоро дар хоҳиши зиёди худи мутахассис арзёбӣ намуд. ӯ гуфт мавзӯи ҳамкорӣ бо Бразилия миёни ӯву Конфедератсияи футболи Бразилия ҳанӯз аз миёнаи мавсим оғоз ёфта буд ва дар ниҳоят ин воқеа иттифоқ афтод. хулас рафтани Карло Анчелоти фикр намекунам боиси хушҳолии мухлисони Мадрид гашта бошад, чун мутахассиси мазкур аз соли 2021 то ин ҷониб ба Реал ду ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо овард ки баъзе дастаҳои зур дар 11 соли охир ҳатто бӯи онро намефаҳмиданд. баъди овозаи тарки симати сармураббигии Реал аз ҷониби Карло Анчелоти дарҳо расонаҳои хабарӣ атрофи омадани Хаби Алонсо ба ин вазифа менавиштанд. дар бозии охири Байер Ливеркузен худи собиқ бозингари шоҳона бо мухлисони дастаи немисӣ гӯё ки хайрбод мегуфт. қабл аз ин рӯзи 10 май котиби матбуотии дастаи Байер ошкоро изҳор дошта буд ки ба анҷоми мавсим Хаби Алонсо аз курсии сармураббигии тими мо меравад. ин маълум аст ки дар як рӯз иттифоқ афтодани рафтани Анчелотиву эълони мавсими охири Алонсо ба чӣ мавзӯи алоқамандӣ дошт. ҳоло аз ҷониби дастаҳои тарафайн расман чизе эътироф нашудааст, аммо аллакай пинҳонан Хаби Алонсо бо мухлисону бозингарон хайрухуш дорад ва ҳатто барои Реал аз олмон истода бозингарони нав дархост мекунад. рӯзи гузашта журналистон дар як маврид аз худи Алонсо пурсон шуданд ки эълони расмӣ кай хоҳад шуд. ӯ дар ҷавоб гуфтааст ки интизор шудан лозим, эълонҳо дар ҳар маврид расонаӣ хоҳанд шуд. хуласи калон бо кафолати 98% Хаби Алонсо сармураббии нави тими шоҳона аст. Барселона имсола чун хоби сиёҳе дар шабҳои Анчелотиву тилисми хушбахтиовар барои Алонсо шуд. Лукас Васкес баъди 18 сол билохира аз дастаи Реал Мадрид меравад. дирӯз ин хабарро боз ҳам Фабрицио Романо расонаӣ кард. ин ҳам дар ҳоле аст ки Васкес бо тими шоҳона шартномаи ҳамкориаш ба охир мерасад ва Реал аз тамдиди қарордод бо бозингар даст кашид. ин мавсим дар канори чапи хатти дифои тими мадридӣ ба ҷои Карвахали ба истилоҳ касалӣ тақрибан Лукас Васкес бозӣ мекард ки бештари вақт санги маломату таъна болои сари ӯ рехта мешуд. бо баромадани гапгапи омади Александр Арнолд Флорентино Перес маҷбур шуд аз бозингари испанӣ ҷудо шавад. Фабрицио Романо гуфт ки баъди анҷоми мусобиқаи чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо бозингари 33 сола аз дастаи Реал меравад, вале то ҳол норӯшан аст ки ба куҷо меравад. Васкес аз соли 2007 дар системаи дастаи Реал Мадрид буд ва соли 2015 бо пираҳани ин тим бозии аввалини худро баргузор намудаву то ин ҷониб дар умум 20 ҷоизаи чемпионӣ ба даст овардааст. дар ин миён 5 маротиба ҷоизаи Лигаи Чемпионҳоро болои сар бардошта буд. хок бар сари Барселонаи имсол зур ки сари Лукас Васкесро ҳам хурд. Лука Модрич легендаи дастаи Реал Мадрид дар ҳоли тарк кардани дастаи шоҳона аст. ҳарчанд қувваву нерӯ ва истеъдоди футболбози хорватӣ баробар ба 18-солаҳои навомад аст,
аммо раҳбарияти бошгоҳ ба хулосае омаданд ки дигар бо ин футболбоз шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод накунанд. ҳатто мегӯянд дар дастаи шоҳона пироҳани рақами 10-ро ба номи дигар нафар мегузоранд. аниқтараш ба номи Флориан Вирц ки имрӯзҳо бо фазои дастаи Манчестер Сити шинос мешавад. ҳарчанд харватӣ ҳама ҷоизаҳоеро ки бо Реал тасаввур кардан мумкин аст ба даст овардааст ва афсонаи клуб ҳам ҳисобида мешавад, ин барои боваркунонидани президент Флорентино Перес кифоя набуд то ба ӯ пешниҳоди тамдиди шартнома намояд. дар ҳамин ҳол Реал Мадрид барои ситораи Байер Ливеркузен Флориан Вирц ки ба пойтахти Испания хеле наздик буд либоси рақами 10 омода мекунад. ба гуфтаи Релево интизор меравад Модрич пас аз анҷоми ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо дастаро тарк намояд. Модрич аз соли 2012 узви дастаи Реал Мадрид аст ва дар ин муддат 6 бор дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб омада дар таърихи бошгоҳ мероси барҷастае гузоштааст. Тренд Александр-Арнолд мавзӯе ки ҳанӯз дар зимистон сархати расонаҳои хабарӣ шуд. Реал ин мавсим дар канори чапи хатти дифоъ мушкилиҳои хуса дошт. аз ин рӯ ягона гузинае ки метавонад ин мавқеъро пурқувват намояд ба андешаи онҳо Тренд Александр-Арнолд буд ки билохира ба мувофиқа расиданд. чанд рӯз пеш зимни як навор худи Арнолд бо мухлисони дастаи Ливерпул алвидо гуфт ва изҳор дошт ки ин мавсим барояш охирин хоҳад буд. омадани Хаби Алонсо ҳам ба трансфери бозингари инглиз таъсир нахоҳад гузошт. ҳарчанд намояндаҳои дастаи шоҳона бар он умед доштанд ки пеш аз чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо Арнолд ба тим пайваст мешавад, аммо мисле ки ин кор ғайримумкин аст. дар ин баробар тобистон қарор аст худи Дани Карвахал аз осеб баргардад ва он вақт барои Алонсо мушкил хоҳад афтод ки аз миёни онҳо кадомашро истифода мебарад. ҳоли ҳозир дастаи Реал ва худи бозингар ҳам гузариши расмиро эълон накарданд, аммо ба иттилои инсайдерҳо ҳамаи корҳо дар ин маврид пухта аст ва мавсими оянда бояд дигар ба Барселона бой надиҳанд. Хаби Алонсо пеш аз омаданаш ба дастаи Реал аллакай дархосту хоҳишҳои худро равон мекунад. ҳарчанд гап дар бораи Флориан Вирц пеш аз овозаи Хаби Алонсо шурӯъ шуда буд, аммо баъди он акнун дар Реал барои ин футболбоз пироҳану рақам муайян мекунанд. аслан омадани Вирц ба маслиҳати худи Хаби Алонсо тааллуқ дорад ки ба Реал пешниҳод кардааст то бо шогирди ӯ ҳатман қарордоди ҳамкорӣ бубанданд, аммо ҳамин рӯз кору борҳо дар ин мавзӯъ вайрону балангор шуд. Флориан Вирц имрӯз ба Англия рафт ва бо Пеп Гвардиола вохӯрӣ анҷом дод ки он ҷо гап сари гузариш меравад. Манчестер Сити ва Бавария аз аввал дунболи ин футболбоз мегаштанд ва имрӯз Флориан Вирц мисле ки Ситиро интихоб мекунад, на Баварияву Реалро. худи дастаи шоҳона бошад умед дорад ки Хаби Алонсо ҳатман метавонад садди роҳи футболбозро бигирад то гузариш ба тими Реал шавад, на ба Англияву ба Олмон. хулас мубориза барои ба даст овардани футболбоз миёни се дастаи пурқудрати ҷаҳон идома дорад. акнун худи Вирц миёни пули калону муваффақият кадомашро интихоб мекунад кори дасти ӯст. хуласи калони калон дар 4 эл классикое ки ин мавсим баргузор шуд бо кули оморҳо Барселона тими шоҳонаро ба зону шинонд. бовар кунед дар бозиҳои муқобили Барса ин хеле Реали тарсуро навдидам. тӯбро қабида наметавонистанд. дасту пояшон меларзид. вақте тӯб ба пояшон мерасид ҷавонҳои Барселона аз куҷое пайдо мешуданд ҳайрон мемондӣ. акнун барои Реал нав рақиби ҳақиқӣ пайдо шуд. ин мактаббачаҳои Барса ҳоло чанд соли дигар сафедпӯшҳои воимаро азоб медиҳанд. ва ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.